боби 21 ёдгору зубайд ҳанӯз офтоб нанишаста ба деҳаи хами туғ. Он деҳа аз деҳаи сафедорак чандон дур набуд. рафта расиданд. деҳаи хами туғ лаққайобод буд. ҳарду амакбача ба хонаи сардори деҳ оқсақол, ки норинбояш мегуфтанд, рафтанд. лаққайҳо аслан мардуми чорвопарваранд. аз ин рӯ дар як мавзеъ бисёр намезиянд. дар як дашти алафдор хайма мепартоянд. алафи он ҷо ки тамом шуд, чорваашонро пешандоз карда ба ҷои дигар мераванд. вале ин гуна зиндагӣ чӣ тавре ки мегӯянд дар пушти уштур ба дили норинбой сардори қабила зад. ӯ боре гирду атроф ва дашту ҳомуни деҳаи хами туғро давра зада баромад. одамони баобрӯ ва гапрасашро наздик даъват намуд. барояшон зиёфат орост ва дар сари чойнӯшӣ сари мақсад омад. дӯстон, хешон ва ҳам қавмони азиз, албатта намедонистагистед ки барои чӣ даъвататон кардам. дӯстон, то кай мо мисли чорво аз пушти чорво мегардем? на дар зимистон як ҷои гарме дорему, на дар тобистон ҷои истироҳат ҳатбобе. умре дар паҳлӯи чорво хуфтухез дорем. хунамонро дар ин гармо кайку канаҳо мемаканд. сурату сирати одамиамонро гум кардаем. бародарон, мақсадатон аз ин гуфтор чист? сардори муҳтарам пурсид яке аз ҳам қавмонаш ба танг омада. додар бидуни саросимагӣ ба гапаш идома дод. сарвари қабила мардеро пурсиданд ки номад чист. худо, ҷавоб додасту, ба сараш муштборон шудааст. эй мардум, дар зери муштборони дар додаасту. охир матали давоми номам бишавед. номи ман худойбердист. шумо ҳам давоми гапи маро гӯш кунед, бародарон, изҳор дошт сардори қабила. ҳамин деҳаи хами туғ, умуман ҳамин мавзеъ ба ман маъқул афтодааст. итмимон дорам ки ба шумо низ манзарҳои дилфиреб, даштҳои васеъу бо паҳно чарогоҳҳои хушалаф, чашмаҳои сеҳроб мақбул афтода. ҳамин мавзеъ гумон мекунам ки ҳам барои зиндагии худамон мувофиқ асту ҳам ба парвариши чорвоамон. то кай фарзандони мо дар боғоти тоҷикон себеро дида оби даҳонашонро мерезонанд. биёед ҳам қавмони азиз дар ҳамин деҳ хонаву дар кунему муқимӣ шавем. сардори муҳтарам, хитоб намуд яке аз нишастагон, ки худоидодаш мегуфтанду дар назди қабила обрӯи кофӣ дошт. аз баҳри чорводорӣ бароем. не, қатъиян гуфт норинбой. танҳо мо лаққайҳо чорводор нестем. баъзе тоҷикони бой аз мо дида чанд маротиб чорвои бисёртар доранд, лекин онҳо худ ё фарзандонашон ба парваришу чаронидани чорво машғул намешаванд. дастёр доранд. дастёрашон чорворо тобистон дар чӯл, зимистон дар ҷойлоб мечаронанд. ҳамаи мо худоро шукр 4-5 нафари писар дорем. ягон тавшонро ба одамони боақл ҳамроҳ месӯзем, то чорвомонро ба айлоқ баранд. пас аз ин суханони сардор ҳама хамӯш буданд. касе ҷуръати чизе гуфтанро надошт. ба фикрам гапҳои маро ҳаматон фаҳмедед. вақте бидидед ки аз ҳане сухане намебарояд, ба гуфтораш идома дод сардори қабила. чаро хомӯш мондед ва сухане намегӯед? намедонам хамӯшиятонро ба ризомандӣ қабул кунам ё не. ҳаргиз ба ҳайрат наафтодаем. сардори азиз, изҳор дошт боз ҳамон худоидод. рости гап маро ҳам кучманчигӣ аз пушти гову гӯсфанд гаштам ва дилам задааст. дилам ба ҳоли зори кӯдакони гавҳорагӣ ва занҳои бечора месӯзад. агар ин бародарон нишастагонро нишон дод, розӣ бошанд, ман 100 бор розиам. сардори муҳтарам, шумо ҳар чӣ хоҳед ҳамон мешавад, гуфтанд нишастагон бо як овоз. ба ин таклифу маслиҳатам ки шумо розӣ бошед, сари ман ба афлок мерасад. хусан шуд норинбой оқсоқол ва илова намуд, худатон як қазоват кунед. аз пушти чорво гашта одамгариро аз даст додем. мурдаҳоямонро ҳар ҷо ки рост ояд роҳароҳ гум мекунем. мазори аниқе ҳам надорем. намедонем бобову аҷдодонамон дар куҷо хок шуданд. ҳамин ҳам одамгариву мусулмонгарист магар? ҳаргиз, ҷавоб доданд нишастагон. баъди ҳамин маслиҳат дар ҳамин туғ
дар Хамитуғ деҳаи Лаққайобод обод шуд. хонаи Норимбой дар назди чашмае ки обаш аз таги туғе мебаромад арзи ҳастӣ дошт. Зубайду ёдгор рост ба ҳавли Норимбой рафтанд. Як чапаре ки аз шохаҳои газ сохта буданд ба ҷои дарвоза хидмат мекард. ёдгор номи соҳибхонаро гирифта фарёд кард. бои рӯи суфраи ҳавлиаш ки барои соя андохтанд болаашонро банае пӯшонда буданд, бо чанд тан ҳамсоҳаяш побандии суҳбат буд. ба тан ҷелаки алочагӣ, навдух ва дар сар арақчини лаққаӣ дошт ӯ. овози мусофиронро шунида ба сӯи дарвоза назар афканд. марди зирак будааст бой. «Э устои дурӯғгӯ», гуфт. устои дурӯғгӯ гуфта аз ҷо бархост ва таклифи даромаданашонро кард. ёдгору Зубайд ба ҳавлӣ даромада ба нишастагоне ки акнун аз ҷойҳояшон бархоста буданд салом доданд. ҳарду амакбача бо ҳамаи онҳо вохӯрии дастӣ намуданд, вале бо Норимбой ҳамчун шиносии дерин бағалкаш ва қарзи инсониро ба ҷо оварданд. баъди пурсупоси дерин бағалкаш ва кӯтоҳи расмӣ ҳама ба ҷойҳо нишастанд. соҳибхона меҳмононро боло гузаронида дар бари худ нишонд. мусафиди дар синни сол аз ҳама калонтар ки шаклу шамоли мулоёна дошт дуои хайра мақдамро хонд. баъди андак таваққуф Норимбой ба ёдгор нигоҳи маънидоронае андохта аввал табассуме кард, сипас гуфт: «Ҳа усто, 3 сол пеш гуфта будед, ки як ба хона рафта зуд гашта меоям. О куҷо бедарак шудӣ рафтед?» «Илодатон дуруст ва қабул бойбобо», узр овард ёдгор, лекин ҳамин шӯришу балвоҳоро шояд шунида бошед. дар Балҷун як дарҳам барҳамӣ ба вуҷуд омад. андешидем, ки агар ба ин ҷо биёем, хоҳ-нохоҳ аз боби зану бачаҳо хавотирӣ мекашем. ҳамин андеша бандаро аз омадан ба хидмати шумо боздошт кард. аммо бовар кунед бойбобо, ки доғ будам, ки ба ин ҷо биём, ягон дуконе кушоям ва касбамро ривоҷу равнақ диҳам. ба ин восита зисту зиндагиамро ҳам ба сомон дарорам. чӣ мегӯед, ки ҳамин шӯриш ва ҳодисаву воқеаҳои пас аз пахши он ҳар замон пеширо ҳамроҳ мегирифтанд. зану бачаҳоятон дар куҷоянд? пурсид бой. бойбобо: мо бо зану бачаҳоям омада наметавонистем, изҳор дошт ёдгор. чаро ки мо агар онҳоро мевардем дар ин ҷо балои сари худ бо менадоштем, ки зиндагиамонро оғоз кунем. баъд намояндагони ҳукумат агар касеро ба кӯчу бандаш бубинанд, пас ту шӯришгар ҳастӣ, гӯён рост ба зиндонат мебаранд. дар он ҷо то маи кайку кана мешавад одам. росташро бигӯед, усто қатъиян таъкид намуд Норимбой. ин ҷо омада ба мо нияти зиндагӣ ихтиёр намуданро доред ё не? бо ҳамин ният омадем, бойбобо, ҷавоб дод ёдгор. ин тавр бошад, ба ҷон қабулатон мекунем. хурсанд шуд бой. шумо одамони ҳунармандед, ба қабул накардан ҳақ надорем. ҳамин дам як писарбача обдаст ва сарчоқ оварда ба дасти меҳмонон об рехт. сипас рафта як табақи калони сергӯштро оварда рӯи дастархон гузошт. меҳмонони азиз, ба ёдгору Зубайд муроҷиат намуд бой. бе ягон ибо аз тобагиҳои рӯи дастархон мардуми Лаққай то ҳамин наздикиҳо асосан нони тобагӣ мепухтанд. ба табақ майда карда бо иштиҳои том шӯрбо бихӯред. пеш аз шумо кори оянда идома медиҳем. пеш аз шумо омадан то мо таомамонро хӯрда будем. баъд гуфтугӯямонро дар бораи кори оянда идома медиҳем. хонанда медонад, ки ёдгору Зубайд баъди намози бомдод ба иштинои соҳибхона нигоҳ накарда аз хонаи Шамсиддинбой язнаи Саид Ҷалол бенонушта баромада озими деҳаи Хамитуғ гашта буданд. табист, ки гурснагӣ сахт асарашон карда буд. аз ин рӯ шӯрбои гӯшти гӯсфандро бо иштиҳои тановул менамуданд. вақте бой дид, ки меҳмонон табақи шӯрборо поку пиҳил хӯрда тамом карданд, ба сӯи хона фарёд кард, ки боз як коса оби шӯрбо биёранд. писарбача ҳамоно косаи шӯрбо овард, вале ёдгору Зубайд бо миннатдории зиёд косаи шӯрборо пас гардонданд.
яке аз нишастагон ба ёдгору Зубай чой дароз мекард ва онҳо баъди сарфи таоми серғизо бо майли том чойи кабуд менӯшиданд. бой ба онҳо маънидорона назар андохт. Аз ёдгор пурсид: усто ёдгор, саргарми суҳбат шуда ҳамроҳатонро муаррифӣ накардед? Кист ту чӣ ҳунар дорад? ин гуноҳамро бубахшед бой бобо, узр пурсид ёдгор. ин касро Зубайд мегӯянд ва касбаш бофандагист. аз карбосу аллоча матоъҳои хуб бароятон бофта медиҳад. ҳунари хеле хуб доштанд. аҳсан хонданд нишастагон. ана акнун додарони азизам, сари мақсад меоем, гуфт бо ӯ илова намуд. ҳардуятон амиқан мақсади дар ин ҷо истодан ва кор карданро доред? бале бой бобо, ба ҷои ҳарду ҷавоб дод ёдгор. вале барои касбу кору ривоҷи равнақ бахшидан шароит лозим аст. масалан, ман ҳоло ки ҳаво гарм аст, метавонам дар ҳавои кушод ҳам касбамро пеш бурдан бигирам. вале барои бофанда ҷое, яъне дуконе зарур аст, ки ба матобофӣ машғул шавад. парво накунед, дилашонро пур кард бой. барои ҳардуятон ҳам шароити мувофиқ муҳайё карда метавонам. барои исботи суханонаш ба забони туркӣ ба ҳамдиягонаш маслиҳат кард ва онҳоро маслиҳаташонро пайдост, ки Норимбой дар деҳа обрӯи мартабаи ниҳоят калоне доштааш пазируфтанд. чуноне ки гуфтанд, ман дар ҳавои кушод ҳам кор карда мегирам. боз ба шарт додан даромад ёдгор. вале ҷое бошад, ки баъди кору асбобу усунамро гузорам ва хотирам осуда бошад, яъне надузданд. гап партофт бой. бигзор гапи шумо бошад, хандид ёдгор ва илова кард. вале барои бофанда хонаи маҳкаму равшан зарур аст, чаро ки бофанда касби нозукест. агар дар рӯи ресмони бофта шуда истода қатраи об чакад, кори бофандаро мушкил мегардонад. ресмон дам ба дам кандан мегирад. дигар ки агар равшанӣ аз равзан надарояд, бофанда риштаҳои кандашударо ба ҳам овардаву мокӯро дуруст пайваст карда наметавонад.